33 соли соҳибистиқлолӣ барои миллати тамаддунофару сулҳпарвари тоҷик на танҳо давраи шукуфтанҳо, балки давраи сохтусозҳо низ унвон мегардад. маҳз дар ин давра аз марказ то дурдасттарини манотиқи мамлакат сокинон ба зиндагии шоиста ва кору фаъолияти мустақилона шарафёб гардиданд. инак дар заминаи ин солҳо шаҳри бохтари вилояти хатлон бо дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳамешагии ҳукумати мамлакат, хусусан бо заҳматҳои хастанопазири абармарди арсаи сиёсат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба як шаҳри рушдкардаи муосир табдил ёфт. сокинони шаҳри Бохтар дар баробари ин ҳама пешравиҳо талош намуда истоданд, ки саҳми арзандаи худро дар рушду пешрафт ва амалигардонии ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар гузоранд, то рушди иқтисодиёт афзун гардида, ҳаҷми маҷмӯи истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ва таъсиси ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ гузошта бошанд. бо мақсади рушд бахшидани соҳаи саноат дар мамлакат, имрӯзҳо дар шаҳри Бохтар амалигардонии ин ҳадафи стратегӣ бо ҷалби соҳибкорон раванди тоза дошта, ҳамасола теъдоди корхонаҳои хурду бузурги истеҳсоливу саноатӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. дар ҳамин зимн дар ҳошияи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ дар шаҳр як зумра иншооти соҳа аз ҷониби соҳибкорон бунёд гардида, дар қисмати дигари он корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. шаҳри Бохтар ҳамчун яке аз шаҳрҳои саноатии вилояти Хатлон буда, яъни замон дар шаҳр 58 корхона ва коргоҳҳои истеҳсолӣ ба қайди давлатӣ гирифта шуданд, ки зиёда аз 92 номгӯи маҳсулотҳои саноатии сабукро истеҳсол менамоянд. танҳо дар давраи сипари гаштаи соли ҷорӣ корхонаҳои саноатии шаҳр ба маблағи зиёда аз 150 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд, ки ҳаҷми афзоиши маҳсулот нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 23 миллион сомонӣ зиёд ва ё ин ки рушди соҳа дар сатҳи 119% таъмин карда шудааст. дар шаҳри Бохтар 58 корхонаву коргоҳи истеҳсолии саноатӣ фаъолият дошта, баҳри мунтазам таъмин намудани аҳолӣ бо маҳсулоти зарурӣ нақши муҳим доранд. танҳо дар 6 моҳи охир аз ҷониби корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри Бохтар наздик ба 200 ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шуд. дар ҳамин баробар сохтмони якчанд корхонаҳои хурду бузурги дигар ба нақша гирифта шудааст, ки сохтмонашон бо як дилгармӣ идома дорад. қайд кардан зарур аст, ки дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солаги истиқлоли давлатӣ ва дар доираи 5-солаи эълон гардидани солҳои рушди саноат до соли 2026 дар шаҳри Бохтар бунёди 17 корхона ва коргоҳҳои нави саноатӣ ба нақша гирифта шуда, то имрӯз зиёда аз 14 корхона аллакай ба истифода дода шудааст. ҳамчунин то охири соли ҷорӣ тасмим аст, ки 3 корхонаи истеҳсолии нав аз ҷумла дар самти истеҳсоли маҳсулоти макаронӣ, истеҳсоли маҳсулотҳои доруворӣ, як адад матбааи нав ва як корхонаи истеҳсоли масолиҳҳои сохтмонӣ ба истифода хоҳем дод, ки тавассути ин зиёда аз 80 ҷойҳои нави кории дигар фароҳам хоҳад гашт. баъди итмоми корҳои сохтмонӣ ва ба фаъолият пардохтан гуфта мешавад, ки сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори хуб таъмин мегарданд. маврид ба зикри хос аст, ки таъмини раванди саноатикунонии босуръати кишвар аз ҷумла барқарор намудани иқтидорҳои мавҷуда, бунёди корхонаҳои нави истеҳсолӣ ва дарёфти роҳҳои муосири рушди саноат метавонад асосан дар таъсиси ҷойҳои корӣ, таъмини талаботи бозори ватанӣ бо молу маҳсулоти хушсифат ва баланд гардонидани ҳаҷми содирот ба хориҷи кишвар мусоидат намояд.